оё шумо медонед аз паси алиф ки аст? мехоҳам нуқтаро бо як ҳақиқати сода вале бурқувват оғоз кунам. алиф аз шумост. бале, алиф аз шумо аст. салом алейкум дӯстон, зуҳуршо бо шумо. ин сухан танҳо барои дилгармӣ не, балки воқеият аст. алиф аз шумост, бо шумо ва барои шумо бунёд шудааст. моҳи апрели соли 2014 аввалин мизоҷи худро хизматрасонӣ кардем ва шукрона имрӯз дар тоҷикистон ва берун аз он ба 4 миллион нафар хизмат расонида истодаем. ин ҳама дастгирии шумост ки мо то ҳол рушд карда истодаем ва дар оянда ҳам рушд хоҳем кард, танҳо агар мисли ҳамеша моро дастгирӣ кунеду дар паҳлӯямон бошед. мо метавонем бештар дар бораи муҳимияти молия, технологияҳо ва маориф суҳбат кунем ва албатта чунин ҳам ҳаст, лекин муҳимтарин аз ҳама ин боварии шумост. шумо ба мо имконият медиҳед ки мо рушд ёбем, зеро вақте ки моро интихоб менамоед, амонати худро бовар мекунед ва аз хизматрасониҳои истифода мебареду ва ба дигарон тавсия медиҳед, шумо ояндаи моро месозед. мо шуморо мешунавем. ҳар як пешниҳоди фикроятонро, мушкилиҳои нархгузорӣ, набудани офис дар баъзе минтақаҳо ё дар вақтҳое ки кори шуморо зуд ҳал карда натавонистем, ҳамашро мешунавем ва дарк мекунем. мо роҳи дурустро ҷустуҷӯ дорем, на барои як рӯзу ду рӯз, балки барои садсолаҳои оянда. ин ҳама тавассути сармоягузорӣ дар технология, таълими мутахассисон ва ба монанди алиф академия ва ҷалби сармоягузорони хориҷӣ, то тавонем як сохтори устувор ва поянда созем, ки баъд аз мо низ ба наслҳои оянда хизмат кунад. шукр ки имрӯз рақобати солим вуҷуд дорад, чунки барои дили шуморо ба даст овардан ҳама ширкатҳо ҳаракат мекунанд. ин нишонаи хуб аст. сатҳи хизматрасониро барои ҳама беҳтар мекунад ё ки месозад. мо низ ҳаракатҳои худро давом медиҳем ва дар як ҷо намеистем. пайваста такмил меёбем, то дигарон низ бо мо рушд кунанд ва манфиати асосӣ ба шумо бирасад. аз шумо хоҳиш, моро роҳнамоӣ кунед. чӣ фикру пешниҳод ё ки шикояте бошед, ҳамашро ба мо расонед. танҳо ҳамин тавр мо шаффофу ростқавл ва равшанфикр мемонем. бале, баъзе тағйирот дар як шаб намешавад, вале бо ҳар як сухани худ кӯмак мекунед ки дар роҳи рост монем. аз рӯзҳои аввал ҳадафҳои калон доштем. ҳамеша кӯшиш мекардем ки барои шумо хизматрасониҳои муфидро пешниҳод намоем, то ки аввалин шуда ба технологияҳои сатҳи ҷаҳонӣ дастрасӣ пайдо кунед. ҳамёни электроники рӯз аз рӯз ҳамаи маҳсулотҳои моро дар бар мегирад. пардохтҳои байналмилалӣ, бонки рақамии хусусӣ ва дигар хизматрасониҳо. маҳз боварии шумост ки имрӯз мо дар тоҷикистон, ӯзбекистон, покистон, имороти муттаҳидаи араб ва ҳатто британияи кабир фаъол ҳастем. боварӣ ва дуои шумо ки алиф ҳоло ҳам вуҷуд дорад ва то даме ки бо мо ҳастед, кӯшиш мекунем ки дар ҳар кунҷи дунё ки набошем, ҳамеша ба арзандаи бовариятон ноил гардем. сипос дӯстон, шукр ки ҳастед.